Тасмим гирифтем, ки ба яке аз манзараҳои Тоҷикистон, ки 18 поворот аст. Хунукай шабонай. Бира, бира. Али рафте гап зана. Ина бози мо майда чӯйдамона гирифтаем, дег тава, коса, корча, морча, гӯшт пӯшта. Ку меган, ку биги дега, ина дега гирифтестему. Ина саало шаби. Балон ном пускат кард. Яҷо насос ёфтем. Хайнам хели ай. Азоб мекашӣ, пеш меравад.